чӣ тавр аз мӯи хушккунак истифода кард то ки мӯйҳо осеб набинанд? пеш аз истифода аз мӯи сархушккун яъне фен, аввал мӯйҳоро бо сачоқ хушк кунед. мӯи сархушккун бояд аз 15 то 30 сантиметр аз мӯи сар фосила дошта бошад ва ҳар дастаи мӯй набояд аз 5 сония дар маърази боди гарм қарор гирад ва пайваста бояд ҷои мӯи сархушккун иваз шавад. ҳаргиз пушти мӯи сархушккун ва парвона яъне вентилятори хунуккунандаро ба самти мӯйҳо нарасонед. бо ин кор мумкин аст мӯйҳо вориди парвонаи мӯи сархушккун шавад ва ба дастгоҳ осеб бирасад ё боиси сӯхтани мотор шавад. дар ин шароит мумкин аст мӯйҳо ҳам канда шаванд.